қисми чоруми роман шикоят. вақте ки хизматгор ба шайх хабар дод ки абулқосими фирдавсии шоир ба зиёрат омадааст, шайх як қадар бесаранҷом шуда монд. деҳқон ва шоири божӣ дер боз ба зиёрати ӯ наёмада буд. бешак ин омаданаш бо аризаи абдунабии имоми шодобӣ алоқаманд аст. фармуд дарорандаш. марди сиёҳҷурдаи чашмкалон фарбеҳҷуса шайх абулқосими гургонӣ саломи шоирро ба оҳистагиву тамкин алайк гуфт. фирдавсӣ чунон ки расм буд, рафта дасти ӯро бусид. шайх бо ишораи даст ӯро ба нишастан таклиф карда, наздики худаш дар пешгаҳ ҷой нишон дод. чӯпонҳои дуоталабро рухсати рафтан дода, ҳуҷраро аз онҳо холӣ кард. фирдавсӣ дар намад зону зада, суханро якбора аз муддаои худ сар кард. ҳазрат, шунидам ки абдунабӣ имоми масҷиди шодоб аз ман ба шумо шикояте навиштааст. мехостам бидонам ки оё ин рост бошад ва агар рост бошад шикояташ аз чист? шайх як он сукут карду баъд ба тоқча даст ёзонда, як китоби ғафсро ки дар он ҷо истода буд гирифт ва аз қабати он варақи коғазеро баровард. бале, навишта буд, гуфт ва коғазро ба фирдавсӣ дароз кард. шоир варақро кушода ба он чашм давонд. имоми шодобӣ қироат кардани талабагони мадраса, қиссаи маҷусии золу рудоба ва танбеҳ кардани худашон он талабагонро баён намуда навишта буд ки аз он баъд вай аз таснифоти фирдавсии шоир ин қисса ва боз як қиссаи дигарро ба даст оварда мутоила кард ва дид ки ҳама тамдеҳу тамҷиди габрон ва маҷусон ба шеваи муътазила ва фалсафа будааст ки бидуни шак муҷиби залолат ва ихтилоли имони муслимин мешавад ва ғайра ва ҳоказо. аз шайхи бузургвор ва фақеҳи кибор талаб мекард ки мусулмононро аз хондани чунин қиссаҳои маҷусӣ манъ ва шоири эътизолпеша ва фалсафамашрабро тавбеҳ ва танбеҳ намоянд. ва навишта буд: банда мӯътақидам ки ин шоир муставҷиби итоб аст. фирдавсӣ аризаи шикоятро бо ғазаб ба рӯи намад партофт. иҳонати маҳз, ҳазён, сафсатаи ҷоҳилона, шӯрида гуфт ӯ. оё шумо ҳазрат ба ин сафсатаҳо бовар кардед? оҳанги гуфтори ӯ ба шайх дурушт ва ҳатто беҳурматӣ намуд. вале ӯ ки тундӣ, ғазабу ситезро ба рӯҳонияти худ нораво медонисту ба пайравонаш низ ҳилм ва бурдборро таълим медод, ҳиссиёти худро зоҳир накарда бо мулоимат гуфт: банда ба имом гуфтам ки ба исботи даъвояшон далел биёранд, зеро худам маътафсуф достонҳои шуморо нахондаам, аз маъниву мазмуни онҳо бехабарам. шоир аз қиёфаи шайх ва нохушнудии ниҳонии ӯ пай бурда ҳар чӣ оромтар гуфт: маро маъзур доред ки ман аслан шӯрида таъбам, ҳазрат, овозам дурушт, суханонам аз ғайри ихтиёри худам тунд бармеоянд. хуб, ман мехостам бидонам ки ҳазрат дар бораи шикояти абдунабӣ чӣ коре пеш мегиранд. имом то далелу бурҳон наёранд, мо ба шикояташон эътибор нахоҳем кард, гуфт шайх. эшон чӣ далелу бурҳоне оварда метавонанд? албатта аз достонҳо якчанд байтро мегиранду ба дилхоҳи худашон маънидод карда пеши шумо меоваранд. ҳар гоҳ ки кина роҳбари ақл шуд, ҳосилаш ба ҷуз дасисаву иҳонат нахоҳад буд. охунд
чӣ касе ҳастанд ва чӣ рафторҳое бо мардум мекунанд. Шумо ҳазрат инро аз бошандагони шодоб бипурсед. Ҳароина охунд аз ҷумлаи уламоянд, имом ва хатиби ҷамоатанд. моро аз шунидани мулоҳизаи эшон чора нест. мо далелу бурҳон талаб кардем. албатта худ медонанд ки ҳар даъворо далоили сотеъ мебояд, вагарна даъво беоқибат хоҳад буд. эшон ҳар далеле ки оваранд, албатта худашон онро сотеъу қотеъ хоҳанд донист. вале дар ҳақиқат ҳамин тавр аст ё на? умедворам ки инро ҳазратам холисона мутолиа хоҳанд кард. магар шумо шак доред ки банда холисона мутолиа хоҳам кард? арз кардам ки умедворам. гуфт Фирдавсӣ: аслан назар ба он чӣ маълумам шудааст, идае аз уламо ва фузалои шаҳр назм кардани шумо қиссаи замони ҷоҳилияро намеписанданд. мегӯянд он қиссаҳо на ба истиқрори дин аст. шумо худ на фақат шоир, балки олим ва зоҳид ҳам ҳастед. мусалмонон аз шумо ашъору достонҳое чашм доранд ки бар қуввати ислом афзоянд. аз қиссаю ривоятҳои ҷоҳилия чӣ суд? суд шинохтани ниёгон, рӯзгори эшон, оинҳои эшон, донистани ҳикматҳои эшон аст. ин суди кам нест, ҳазрат. фирдавсӣ гуфтугӯро тамомшуда ҳисоб карда бархосту бо таъзими эҳтиромкорона шайхро хайробод кард. дар бозгашт вай дар роҳ ба худ мегуфт ки шайх Абулқосим марди оқилест. вай соҳибандешатар аз он аст ки ба иғвои ҷоҳиле ҳамчун Абдунабӣ эътибор кунад. ҳолон ки шайх ба шоир на ҳама гапро гуфта буд. оре, вай ҳақиқатан аз имоми шодобӣ далелу ҳуҷҷат талаб карда буд. аммо чӣ гуна ва бо чӣ мақсад талаб карда буд, инро вай ба Фирдавсӣ нагуфт. ин ҳоли ҳозир рози пинҳонии ӯ буд. роз ин ки баъд аз расидани шикоятномаи Абдунабӣ, шайх дар вақти ба зиёраташ омадани ҳокими Тус, Абдулқодири Меҳрон бо вай дар ин бора мусоҳиба карда гуфта буд: банда ҷаноби олиро огоҳӣ дода будам ки дар шаҳр ва дар атрофу Акноф карматиёну исмоилиён дар ҳуфия анҷуманҳо сохта таълимоти саросар куфру бадъаташонро шоеъ мекунанд. шайх дусе нафарро ки гумон карда буд қарматӣ ва исмоилӣ мебошанд, номбар кард. назар ба хабаре ки суханашро давом дод шайх аз як мусалмони покдин ки худ имоми ҷамоат аст, расид шоир Абулқосим Фирдавсӣ зоҳиран ба мазҳаби онҳо тамоюл дорад. ӯ қиссаҳои габрону маҷусон нигошта ба шеваи фалосафа эшонро меситояд. банда чун инро шунидам, гуфта будам ки Абулқосим марде зоҳид ва аз уламои дин буд. акнун аз сирати худ баргашта ситоишгари бадбунёдон шудааст ки ин роҳ ӯро ба куфру бидъат мебарад. баъзе қиссаҳои ӯ акнун дар байни хосу ом ва алалхусус толибилмон ошкор қироат карда мешаванд. дар ҳаққи нигарандаи чунин қиссаҳо итобу сиёсат кардан лозим ва воҷиб аст. сарҳанги собиқ Абдулқодири Меҳрон баҳсҳои роҷеъ ба куфру бидъатро шунавад, сараш гаранг мешуд. вай ин масъалаҳои ба қавли худаш печандарпечи бесарубунро намефаҳмид. ба вай аз шамшеру камон ва сипару синон гап зананд бас буд. ӯ гуфт: пирам, илм ба дасти худатон, китоб ҳам ба дасти худатон. он шоир агар ҳамин нав бидъатҳо мекарда бошад, пирам ҳастанд, уламо ҳам ҳастанд, қозии шариат ҳаст. бидъатҳояшро дайн карда ба вай ҳар ҷазое ки
шариат фармояд дода метавонанд. Порсол бо сайи ҳамон имоми шодобӣ ва далолати пирам якеро аз ҳамон касаба оварда зиндон кардем. ман ҳанӯз аз дарди сари ин амр халос нашудаам. ҳафтае намегузарад ки аёлаш, хешу табораш, ҳамкасбаҳояш ба додхоҳӣ наоянду озодии ӯро талаб накунанд. ҳоким бофандаи шодоби Аббосро дар назар дошт, ки бо хабаркашии Абдунабӣ ба хондани рисолаи Исмоилия гунаҳгор шуда ба зиндон ғалтида буд. шайх ба исботи дурустии итобу сиёсат талаб карданаш боз чанде лому мим гуфт, аммо гардани шахи сархангро нарм карда натавонист. он гоҳ ӯ ба худ қарор дод, ки аввалан ба бидъаткории Фирдавсӣ тавассути имоми шодобӣ ва шахсони дигар далелу бурҳони лозимат ҷамъ кунанду сониян ӯро ба масъулият кашонанд. агар ин муяссар шавад, обрӯ ва нуфузи шайхи бузургвор чӣ қадарҳо баланд хоҳад шуд. бо ҳамин мақсад вай ба имоми шодобӣ супориш карда буд, ки қиссаҳои Фирдавсиро пурратару амиқтар мутоила намуда далелу ҳуҷҷатҳои қотеъ ҷамъ оварад. Фирдавсӣ баъд аз гуфтугӯ бо шайх Абулқосим як қадар осудахотир шуда бошад ҳам, дар бораи Абдунабӣ як кунҷи дилаш ғаш буд. аз имоми фитнаангез ҳар бадиро чашм доштан мумкин. як бор бо вай ҳам вохӯрда гуфтугӯ кунад чӣ мешавад? аммо аз гуфтугӯ бо он бадтинати баддимоғ ғайр аз ранҷи хотиру пушаймонӣ чӣ ҳосил? магар ин ки гуфтугӯ дар пеши ҷамоат воқеъ шавад. он гоҳ вай, Фирдавсӣ, ӯро дар ҳузури мардумон аз кирдораш шармсор карда метавонад. шоир фикр карда рӯзе бо ягон баҳона ба шодоб рафтанӣ ва яке аз намозҳоро дар масҷиди он ҷо хонданӣ шуд. дар он ҷо вай пеш аз намоз ё баъд аз он имомро дида дар пеши ҷамоат бо вай гуфтугӯ ва агар даъво пеш оварад, ба даъвояш ҷавоби муносиб дода вайро мулзам хоҳад кард.